Ман яқин медонам, ки онҳо зиндиқи калонанд, бехудоанд. Онҳо дини Аллоҳро таъна мезананд. Онҳо айбдор мекунад аҳли байти паёмбарро аз Алӣ сар карда то Ҳасан ал-Аскарӣ. Маҳдӣ холӣ таваллуд нашуд. Онҳо онҳоро айбдор ва лаънат мекунад ва таъна мезананд. Онҳо онҳоро мегӯянд ҳайвони ваҳшӣ, пашша, уштур, занбур. Чӣ монд дигар? Чӣ монд? Ва баъд онҳо мегӯянд мо мусулмонем, мо исломро паҳн мекунем, ба ислом даъват мекунем. Кадом ислом ба? Кадом ислом ба? Чӣ онҳо мегӯянд охирин аз ин миск охирини ширк овардан ба Аллоҳ. Гуфт Абу Абдуллоҳ, ин тафсири онҳо, гуфт Абу Абдуллоҳ нисбат ба ин оят: ва Худо гуфт ду маъбудро фаро магиред, ҷуз ин нест ки вай маъбуди ягона аст, пас аз ман битарсед. Имомшон гуфт ду имомро магиред, ҷуз ин нест ки вай як имом аст. Ин дар тафсири Албурҳан. Дуюм, ва ба ҷуз Худо чизеро мепарастанд ки барояшон на суде дорад ва на бар онҳо зиён расонад, ва кофир бар мухолифати Парвардигори худ ҳампушти шайтон аст. Дар тафсири Алкимма кофир ин Умар ва вай ҳампушти шайтон аст, зидди Алӣ, Роб Алӣ, Худо Алӣ, Холиқ Алӣ, Алмудаббир Алӣ. Аллоҳ дар куҷо? Ман намедонам. Ино киро ибодат мекунанд? Ман намедонам. Сеюм, ва номҳои нек аз они Худо аст, пас ӯро ба он номҳо бихонед. Гуфт Абу Абдуллоҳ: валлоҳи номҳои нек моем, бевай Аллоҳ қабул намекунад амалҳои бандахоша илло ба маъқул донистани мо. Охираш, ва он ки масҷидҳо махсус барои Худо аст, пас ба Худо ҳеҷ якеро ибодат макунед. Ас-Садиқ гуфт дар ҳақиқат имомҳо аз аҳли байти Муҳаммад аст, нагиред имомҳоро ғайр аз инҳо. Ин дар тафсири Албурҳан ва Ас-Сафӣ. Ин хел аст. Оё мо метавонем гуфта баъди ҳамаи инҳо ки ин одамо дар дини исломанд? Ман фикр мекунам ин суханҳо басанда аст барои донистани бехудоӣ ва куфри ин шахсҳо ва фалокати онҳо дар тафсир кардани оятҳои Қуръон. Нигоҳ кунед. Аввалин ин шахс бениҳоят наздики Ҳумайнӣ аст. Вай мегӯяд ман бандаи Хайдар. Албатта ин дар байни шиаҳо оддӣ одат аст. Онҳо Алиро ибодат мекунанд, дар ҳақиқат Аллоҳро не. Баъд вай касали саратон шида мурд. Аммо бинед вай чӣ мегӯяд. Вай мегӯяд ман бандаи Хайдар. Ҳусайн, роҳи ту роҳи мустақим аст. Модари ту Заҳро арҳамарроҳимин, Зайнаб малики явмиддин. Агар ин ибодат ба инсон набошад ва аз дин хуруҷ набошад ба иттифоқи уммат, пас чӣ куфр мебошад? Ин аст асоси ташайюъ ҳозира замон. Инро олимҳои шиа пинҳон медоранд аз шиаҳои омма ва аз мусулмонҳои омма. Маҳдӣ молики замин. Ҳамаи ино онҳо гирифтанд аз сифатҳои Аллоҳ, навишта илова карданд ба мурдаҳо. Онҳоро ягон тааш ба ин дунё алоқа надорад. Нест Муҳаммад магар Алӣ. Ла илаҳа илла Заҳро. Оё шумо дидед ақаллан як бор яктаи олими шиара ки инро мазаммат кардагиша? Чӣ гунае ки онҳо мазаммат мекунад аҳли суннаро шабу рӯз? Ла илаҳа илла Заҳро. Агар ин куфр набошад, пас чӣ куфр мебошад? Ин аст айби ваҳобиҳо, ин аст айби сунниҳо. Барое ки онҳо ақидаи тавҳид бардошта баранда даъват мекунад мардумро ибодат кардан ба Аллоҳи воҳидул аҳад. О Хайдар, холиқи замину осмонӣ. Онҳо Алиро парастиш мекунад, аммо Али онҳо ва монанди онҳо ба тааллуқ надоштанд. Хайдар розиқи куллу само. О Хайдар, ту бандаи Аллоҳ ва Худоӣ. Наход ки ин куфр набошад. Дар Наҳҷал-Балоға ҳаст ақаллан якта ин суханҳо. Оё ин шиаянд? Инҳо зиндиқанд, ботиниянд, онҳо дин надоранд. Дар замони ҳукмронии фотимиҳо онҳо кушод таҳқир мекарданд пайғамбарҳоро, чӣ гуна ки Шайхулислом ибни Таймия гуфтанд. Барои ҳамин ман ба шиаҳо мегӯям: бедор шавед, бедор шавед барои вайрон кардани онҳо ва наҷот ёфтан. Ин мардуми авомунос ягонташ парвоиш кас надорад. Ме алҳамдулилла намозо мехонам, мехеза мера. Инам агар ки ба шарте ки ман барои шумо нафаҳмонам ки эй мард бачаҳои хуб, шумо аз шиа парҳез бикунед ки шиа душман аст. Куштагӣ шиаро нахӯред. Равофиза аз қафош дар мазҳаби муаззам аз қафош хондан дуруст нест. Ина фатвои балади ҳаром, фатвои Макка ва Мадина. Як боб дорад ки аз қафои равофиз намоз хондан дуруст намешавад ва мазбуҳашам ҳаром аст куштан. Хӯрданиш ҳаром аст, намешавад. Инами суханонро ки шумо нашнавед, шумо куҷо ақидаро куҷо мекунед? Бояд ақидаи аҳли суннат ва ҷамоат аз давраи хилофати ҳазрати Али карамаллоҳ бештар то ҳозир мо бо чӣ дорем? Мо зиддият дорем. Дар ақида мо хирост намеоем. Мо чӣ хеле ора дӯст дорем ки саҳобаи пайғамбари худоро ба ғайри чорташ ҳамаш кофир мегӯянд. Мо чӣ хел шиаро дӯст дорем ки ӯ бигӯянд ки Ҷибрил хато кард, бояд Алида меовард, Муҳаммад овард. Чӣ хел мо вайро дӯст дорем? Мо шиарам дӯст намедорем, Худо шоҳид аст, ва касе шиарам таъриф мекунад дӯст намедорем. Шиау тарафиста, касе шиаро аз минбар таъриф мекунад, ӯро мо дӯст намедорем. Барои чӣ? Барое ки ман аҳабба қавман фаҳу минҳум. Касе кадом қавмеро дӯст бидорад, ҳамон қади мехезад. Худо шоҳида ки касе шиаро таъриф мекунад, мо дӯст намедорем. Шумо ҳам дӯст надоред. Шумо ҷое ки саҳобӣ мондагӣ, аҳли суннат ва ҷамоат мондагӣ, касе шиаро таъриф мекунад, ҳамаро дӯст медоред? Не, дӯст надоред шумо. Худаш дӯст медорад, барои дӯст медорад, хок мекунад, мекунад, лекин мо шумо дӯст намедорем. Мо шиаро дӯст намедорем ва касе шиарам таъриф мекунад, ӯрам дӯст намедорем. Ҳамаш ин ҳамин. Мулла Али Қори Ҳанафӣ мегӯяд ки қоидаи равофиз нишона дорад, бишносед. Ай минбар фақат саҳобиро танқид мекунад. Мулла Али Қори мегӯяд нишонае мегӯяд ки шиаро бишносед шумо. Аз минбари Расули Акрам саҳобиро фақат танқид мекунад. Шумо бишносед, мегӯяд нишонаи равофиз. Савол: оё рофизиҳо ба 73 фирқае ки Паёмбар алайҳиссалам зикр кардагӣ буд ба ҳамон фирқаҳо медарояд? Не, олимҳо зикр карданд ки онҳо ба 73 фирқа намедарояд ва рофизиҳо ва ҷаҳмиҳо ва қадариҳо аз шахсоне ҳастанд ки инкор мекунад илми Аллоҳро. Баромаданд аз 72 фирқа ва барои он ки ин 72 фирқа бидъатчиянд, рофизиҳо, ҷаҳмиҳо ва қадариҳо кофиранд. Барои он ки рофизиҳо саҳобагонро такфир мекунад ва фосиқ будан гуфта айбдор мекунад. Дар он вақт Аллоҳ онҳоро таъриф карда ва онҳоро тақводор буданашро гуфт. Ва ин айб кардан Аллоҳро ба дурӯғгӯӣ ва касе ки сухани Аллоҳро дурӯғ гӯяд вай кофир аст. Ва инчунин рофизиҳо ибодат мекунад аҳли байтро, ин ширк аст. Ва инчунин онҳо сухани Аллоҳро дурӯғ меҳисобад дар бораи Қуръон муҳофизат шудагӣ ва мегӯянд се як қисми Қуръон муҳофизат нашуд. Ҳама ин риддаай. Инчунин қадариҳо мегӯянд ки Аллоҳ намедонад ҳодисаҳоро қабл аз шуданаш. Онҳо кофиранд ва ҷаҳмиҳо ҳам кофиранд. Аз 72 фирқа мебирояд. Ҳамин хел тасдиқ карданд аҳли илм. Шиаҳо одамҳои бениҳоят нохуб, тамом карда шуда, одамҳои лаънатиянд. Онҳо саҳобагонро, саҳобаҳои маҳбуби моро мунофиқ мегӯянд. 5 та саҳобӣ аз онҳо наҷот меёбад ки дар вақти ҷанг Али ба Муовия буд, чӣ қадар саҳобаҳо ягона саҳоба наҷот меёбад. Мондагӣ ҳамаро мунофиқ мегӯянд. Мунофиқ буданд. Оиша зония буд мегӯянд, валлоҳ ина мегӯянд ва дар китобҳошон нависта шудагӣ, ҳатто ба русӣ мавъиза кардана сар карданд дар ҳаққи Оиша. Дар ютуб ҳаст. Аллоҳ онҳоро нобуд кунад ва иншааллоҳ ягонтаи онҳоро намемонад. Ҳамон ба итмином расонда шуда душманҳо ҳама вақт дар ягон таърих нест ки шаҳо ҳамроҳи мо зидди куффор ҷанг кардагӣ бошад. Вақте ки кофирро биёяд, онҳо ҳама вақт кофирро кати зидди мо ҷанг кардана сар мекунад. Беихтиёр мисол мана Ироқ, американсо ҳуҷум карданд, шиаҳо чӣ карданд? Ҳамроҳи американсо дар аввали американсо шуда зидди мо ҷанг карданд, сунниҳоро мекуштанд. Ба таври оддӣ паспорт ва праваро тафтиш мекарданд. Агар номи ту Умар бошад, туро мекуштанд. Оддӣ барои ки номи ту Умар, туро мекуштанд. Ин қадар американсо кофиро ин хел чизҳоро намекунад. Валлоҳи онҳо чӣ қадар чизҳо карданд. Унҷо 100 000 хуни мусулмонҳо фақат як ҷанг дар Ироқ ба онҳо. Чизе ки дар Сурия рӯй медиҳад, онҳоро шиякҳо кардестанд. Алавиҳо бениҳоят мағлубҳои тамом шудаанд. Онҳо мегӯянд Али Аллоҳ. Валлоҳи ба гӯшҳои худам шунидам. Ман ба онҳо мегӯям далил биёр. Онҳо мегӯянд садақаллоҳу алиюл азим. Ин аст далил мегӯянд. Али ин номи Аллоҳ. Онҳо мегӯянд Али ин бузург, Али мегӯянд ин хел тарҷума мекунанд. Умуман ҳеҷ чиро амал намекунанд, ягон қадр одоб надоранд. Ин хеле шортиҳо кати мегарданд, мардҳо занҳо ҳиҷоб намепӯшад, намоз намехонанд. Ана инҳо ҳукмронӣ мекарданд дар он ҷо. Барои ҳамин вақте ки ба ҳукумат алоқа мекарданд, чӣ хел ин давлати исломияй? Барои он ки онҳо кофиранд. Ва ин шахсҳо дар Сурия ин чизҳоро карда истоданд. Онҳо 10 000 мусулмонҳоро мекушанд. Дар онҳо тормоз нест, ягон хел виҷдон надоранд, номус надоранд. Дар подшоҳии Русия кофирҳо зидди мо ҷанг мекарданд чанд сол, 100 солҳо. Вақте ки имом Шомилро асир гирифтанд, онҳо ӯро обрӯш нарезонданд ку, пора накарданд ку. Онҳое ки ҳозир пайдо шуданд, дар онҳо умуман нест. Мегӯянд бигӯ ла илаҳа илла башар, яъне бигӯ нест худо магар башар, яъне президентшонро дар назар доранд. Ин куфрай. Дар ютуб запис ҳаст. Субҳаналлоҳ, то сарша гурониданд. Бигӯ мегӯянд ла илаҳа илла башар, ва иро нагуфт, ӯ ла илаҳа иллаллоҳ гуфт ва иро зинда гурониданд. Ҳозир ин рух додестай. Дар Ироқ ира карда буданд ва карда истоданд ва ҳудди ҳамира дар Сурия кардистанд. Онҳо мегӯянд Эрон ин ҷумҳури исломӣ, ино бародарҳои мо, ин як равияи исломай. На, ин ҳатто ба ислом наздик намебиёяд. Шайх Абу Исҳақ Алҳувайнӣ ҳаст, сурати онҳоро мекушояд. Волидайни мо калон соланд, онҳо намедонанд. Онҳо мумкин фиреб хӯранд ки онҳо мусулмонанд ё дар ягон мазҳабанд. Якум онҳо бениҳоят мазҳаби бисёр доранд. Иснаашария, Исмаилия, Зайдия, Ҷаъфария, дар онҳо мазҳаб бениҳоят бисёр аст. Бо як имамия ин мазҳаби давлати онҳо. Шумо тасаввур кунед, шайх Абу Исҳоқ худаш мегӯяд президенти Эрон эрониҳоро, шиаҳоро табрик мекунад ба рӯзи қатли Умар. Онҳо байрам доранд рӯзи қатли Умар ибн Хаттоб ва президент табрик мекунад. Ва Абулӯълу маҷусӣ, оташпарасте ки Умар ибн Хаттобро кушт, дар вақти намоз вай мақом дорад, оромгоҳ, вайро зиёрат мекунанд. Валлоҳи биллаҳи ин ҳақиқати машҳур. Ин шакал махлуқ ӯро Аллоҳ хор кард, лаънат кард. Маҷус оташпараст Умар ибн Хаттобро кушт. Онҳо ба вай оромгоҳ сохтанд ва зиёрат мекунанд. Рӯзи қатли Умар дар онҳо байрам. Ин одамҳо ба иҷа мебиёянд, аллакай назди Маҳачкала гектарҳо замин хариданд. Онҳо маркази маданӣ месозанд, баъд китобҳо дискҳоашонро додана сар мекунад. Мо бошем мусулмонҳо гӯшти якдигарро мехӯрем, якдигарро аллов мезанем, а онҳо бошанд кор мекунанд. Дар ақидаи онҳо туқия ҳаст, мунофиқӣ, як чизро гуфтан, дигар фикр кардан. Вай ба ту мегӯяд мо Умарро нағз мебинем ба чеҳраи ханда, вай вақте ба хонааш меҳмон шидӣ, ба пиёлат мумкин туф мекунанд. Валлоҳи онҳо туф карда ба ту метиҳанд, ба рӯят механданд, аз қафот нафрат мекунанд. Бениҳоят душмани сахт. Вақте ки ба чеҳрат механдад, ту намедонӣ ва ин хеле чеҳраи ҳақиқатша нишон намедиҳад. Мунофиқ. Ин американсҳо фаҳмо парида омад барои куштани мо, ки вай душмани мо, вайро куштан дар кор, худро ҳимоя кардан дар кор. А инҳое ки дар байни мо тоқӣ пӯшида масҷид мераванд, ин хеле душман ай ки ту вайро қабида наметонӣ. Обаки мисли хамелеон. Нигоҳ кунед, фиреб нахӯред.